нависанда ва равоншиноси тоҷики муқими амрико Нигина Мамадҷонова то 2 соли пеш сарнавишти худу занони хушунатдидаро ба шакли онлайн пешкаши ҳаводоронаш мекард. вале ҳоло пайи ҳам онҳоро дар маҷмӯи китобҳо рӯи чоп меорад. нидо аз аввалин маҷмуаи китобҳои уст. 2 соли пеш бо 2 забон русӣ ва тоҷикӣ ва гирдоварии қиссаҳои воқеӣ дастраси хонандагон шуд. дар он Нигина Мамадҷонова тавассути сарнавишти қаҳрамони худ Нидо дар бораи зиндагии худ қисса мекунад. ба ибораи дигар худи муаллиф қурбонии хушунати хонаводагӣ буд. мушкиле ки ҳанӯз ҳам дар Тоҷикистон аз мавзӯъҳои доғ боқӣ мондааст. ҳама чизро гуфтан намехоҳам, чунки ин дар китоб аст. касе ки бихонад ӯро мефаҳмад. як рӯз ки баъди латукуби зиёд ки доштам, ҳатто рӯям ҳам кабуду сурху сиёҳ буд, маҷбур шудам ҳамон чӣ либосе доштам фарзанди худро гирифтам ва хонаро ҳамин хел маҳкам кардам аз пушт ва аз болои девор калидро партофтам, гурезон шудам аз он хона. дар гузашта Нигина 13 сол дар созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар барномаи пешгирии хариду фурӯши одамон дар Тоҷикистон, Афғонистон ва Украина кор кардааст. ва таври худаш мегӯяд бештар аз 80% сарнавишти қаҳрамонҳои китобаш воқеӣ буда, аз рӯзгори онҳое қисса мешавад ки бо онҳо суҳбатҳои инфиродӣ кардааст. аммо таъкид мекунад ки сарнавиштҳоро ба риштаи бадеият кашидааст. ҳатто дар мо ҳамон ҳодисае доштем ки модар фарз духтари худро фурӯхтааст ба он давлатҳо ва барои ӯ покиза буданаш ҳатто то $40,000 ӯро фурӯхта буд дар модари худаш. Нигина бештар дар китобҳояш дар баробари хушунату зӯроварӣ нисбати занон, ҳамчунин ба пойбарҷо будани бархи урфу одатҳои тоҷикона таъкид мекунад ки бо гузашти солҳо ҳанӯз ҳам занонро пойбанди он мекунад. ӯ аз он нигаронӣ мекунад ки гоҳҳо дар чунин вазъ аз дину мазҳаб сӯи истифода мешавад. халқи мо бисёр як ба худ чизи қулайро ёфтанд. яъне вақте ки ба онҳо лозим аст, мегӯянд ки ин ба мо шариат мегӯяд. вақте ки ба шариат рост намеояд, мегӯянд ки ин урфу одати мо аст. биёед як хулоса биёем, мо бо шариат кор мекунем ё ба урфу одат, ки баъзан ба якдигар онҳо мутобиқ намеоянд. Нигина ба ҳайси равоншинос мегӯяд набояд роҳи раҳоӣ аз хушунату зӯроварӣ нисбати занон ҷабру таҳаммул дар баробари зулм ва ё худкушӣ бошад. ман ҳам пул надоштам, ман ҳам манзили худам надоштам, маҷбур шудам ба манзили падару модар рафтам. хоб лекин кӯдакамро ҳамунҷо шинондам. кӯдакам он вақт 1.5 сола буд. хоб ҳамунҷо шинондам, худам шабу рӯз меҳнат мекардам. Нигина мегӯяд ба таври доимӣ дар Амрико зиндагӣ мекунад, аммо ҳар сол ба Тоҷикистон меояд то бо ҳаводоронаш суҳбатҳои рӯбарӯ дошта бошад ва ҳикояҳои навашро нашр кунад. Нигина Мамадҷонова муаллифи 3 китоб ва мақолаҳои зиёди марбут ба пешгирии хушунати хонаводагӣ ва хариду фурӯши одамон аст. таври худаш мегӯяд машваратҳои равонии ӯ ба муштарионаш қиссаҳои алоҳидае барои нашри китобҳои минбаъдааш аст ки истифода мешавад.